Занони фаъол ва соҳибкор метавонанд аз имконияти грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 истифода бурда, идеяҳои соҳибкории худро амалӣ намоянд. Озмун аз ҷониби Кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардидааст. Дар доираи ин барнома занон метавонанд лоиҳаҳои худро дар соҳаҳои гуногун пешниҳод намоянд, аз ҷумла тиҷорату хизматрасонӣ, истеҳсолот, ҳунармандӣ, кишоварзӣ, коркарди маҳсулот, дузандагӣ, технология ва дигар самтҳои соҳибкорӣ. ҳаҷми грантҳо аз 40 000 то 110 000 сомонӣ буда, барои 200 нафар занони соҳибкор ҷудо карда мешавад. Барои иштирок довталабон бояд лоиҳаи худро бо тавсифи кӯтоҳ, мақсад, вазифаҳо ва буҷети пешбинишуда омода намуда, ҳамчунин ҳуҷҷатҳои заруриро пешниҳод намоянд. қабули ҳуҷҷатҳо аз 2 март оғоз гардида, то 15 апрел идома меёбад. ҳуҷҷатҳо ба суроғаи зерин: шаҳри Душанбе, кӯчаи академикҳо Раҷабовҳо 3 қабул карда мешаванд.